аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. фаросати Луқмон. луқмон ғуломе буд сиёҳрӯю нозебо, аммо ҳакиму доно. дар миёни дигар ғуломон мавлояшро камтар аз дигарон меангошт ва хораш мешумурд. дигар ғуломонро ба ҷамъоварии меваҳо мефиристод ва Луқмонро ба корҳои паст мегуморид. буд Луқмон пеши хоҷаи хиштан, дар миёни бандагонаш хортан. мефиристоду ғуломонро ба боғ, то ки мева оядаш баҳри фароғ. буд Луқмон дар ғуломон чун туфайл, пурмаонӣ, тирасурат, ҳамчу лайл. рӯзе ғуломон меваҳои гирдовардаро худашон хӯрданд ва ба арбоби худ гуфтанд ки меваҳоро Луқмон хӯрдааст. арбоб бар Луқмон хашм гирифт. Луқмон аз арбоби худ хост то ононро биозмояд, бадин наҳо ки ба ҳамаи мо оби гарм бинӯшон ва сипас бар аспе бинишин ва ба саҳро бирав ва моро низ бо худ бубар, ба давидан водор. гуфт Луқмон саидо пеши худо, бандаи хоин набошад муртазо. имтиҳон кун ҷумламонро эй карим, серамон дар деҳ ту аз оби ҳамим. баъд аз он моро ба саҳрои калон, ту савора мо пиёда медавон. онгаҳон бингар ту бадкирдорро, сунъҳои кошифул асрорро. арбоб чунин кард. ғуломон бар асари давидан ҳолашон дигаргуна шуд ва меваҳоро қай карданд. аммо аз даҳони Луқмон ҷуз об берун наёмад. эй азиз, рӯзи қиёмат низ кирдорҳои инсон бурӯз мекунад ва бар ҳамагон ошкор мешавад ки ҳар кас чӣ карда ва кӣ будааст. пас ба роҳи рост устувор гом бардор, то дар он рӯз сарфароз бошӣ. ҳикмати Луқмон чу тонад ин намуд, пас чӣ бошад ҳикмати Раббулвуҷуд? явма тубла вассароир куллуҳо, бона минкум коминун ла юштабҳо. маснавии маънавӣ, ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.